дар Тоҷикистон танҳо дар 6 моҳи имсол беш аз 7000 хонавода аз ҳам ҷудо шуданд. Бино ба омори расмӣ, ин рақам дар муқоиса ба ҳамин давраи соли гузашта 12% зиёдтар аст. намояндагони вазорати адлия яке аз сабабҳои аслии пошхӯрии оилаҳоро сатҳи пасти маърифати оиладории ҷавонон арзёбӣ карданд. дар бораи ҳуқуқ ӯҳдадории худ, дар бораи оила чӣ гуна ниҳод аст дар ҷомеа, бояд корҳои фаҳмондагиро бештар баранд, ки то ин ки онҳо то бастани ақди никоҳ пурра омода бошанд, пурра фикр кунанд, тафаккур кунанд ва оиларо барпо кунанд. аз ҳампошии хонаводаҳо аз мушкилиҳоест ки солҳо боз мақомоти тоҷик наметавонанд аз афзоиши он пешгирӣ кунанд. ҳарчанд дар нишастҳои расмӣ аз барнома ва чораҷӯиҳое дар ин бора хабар медиҳанд. чораи пешгирӣ ман якташа гуфтам ки мо ба кормандони худ, ба кормандони сабти асбоби дастур додаем ки пеш аз барпо кардани оила ҳатман корро ҳаматарафа дар муҳлате ки то баста шудани ақди никоҳ кор баранд. дар ҳоле ки масъулон сабаби аслии ҷудошавии хонаводаҳоро сатҳи ноомодагии ҷавонон медонанд, ҷомеашиносон бар инанд ки ба ин раванд бештар омилҳои иқтисодиву иҷтимоӣ таъсир гузоштаанд. синни барвақти никоҳӣ ҳам ҳаст. барои чӣ? Барое ки омода набудани ҳамин хиди ҷавонҳо пеш аз ҳама синни никоҳӣ аст. масалан аз нигоҳи физиологӣ онҳо тайёр ҳастанд, ки аз нигоҳи илми психологӣ, масалан иқтисодӣ, иҷтимоӣ, ҷамъиятӣ онҳо мустақилияти иқтисодиро ба даст наоварданд. масалан мустақилона наметавонанд фарзандашона таъмин кунанд. и дар кор ӯ дар кор аз худо зиёд мешавад, ҷанҷоло зиёд мешавад, нофаҳмӣ зиёд мешавад. ҳамин масъало ҳаст. ба иттилои расмӣ имсол бештар аз 30,000 ақди никоҳ сабт шудааст ки ин омор дар муқоиса ба нимсолаи соли гузашта 7% камтар аст. ба сурати умум коҳиши 20% оиладорӣ дар кишвар аз буҳрони он хабар медиҳад.